нишонаҳои давраи бур. инак боз аз таърих мегӯем, аз оғози зиндагӣ. сайёраи замин ягона аз маконҳоест ки дар он ҳаёт ҳаст ва дар он тағйирот ба миён меояд. таърихи ин сайёраро олимон 4.5 миллиард медонанд. дар ин ҳангом чанд маротиб ин сайёра шакл иваз намудааст. гоҳо чун оташ сӯхтаасту ҳарорати сайёраи офтобиро дошта, гоҳи дигар чун сайёраҳои сарду яхин будааст. одамон 100 сол пеш тасаввур карда наметавонистанд ки ин сайёраи зебо чӣ таърихеро аз сар гузаронидааст ва ҳамеша бо таъсири кайҳон тағйир ёфтааст. нишонаҳои илмӣ баронанд ки нахустин нишонаи ҳаёт дар ин сайёра зери об пайдо шудааст ва то ҳаёти одамон ин сайёраро ҳайвоноти азимҷусса идора менамуданд. олимон ҳастии одаму оламро марҳила ба марҳила омӯхтаанд. қисмате ки имрӯз мо шоҳид мегардем давраи бур ном дорад. ин давра беш аз 100 миллион сол пеш ба вуқӯъ омада, вақте ки тамоми рӯи замин зери уқёнус буд, вақте ки ҳастии ҳаёт танҳо дар ҷисмҳои зиндаи зери уқёнус дида мешуд. инҷо саволе ба миён меояд ки ин маълумот аз куҷост. бо бештар шудани васъи илм нишонаҳои қадимтарини ин сайёра омӯхта мешаванд. маконҳои қадимтарин пайдо мегарданд ва маълумот ба даст меояд. дар яке аз барномаҳои пешин мо пиромони пайдо шудани изи пои динозаврҳо дар Тоҷикистон сухан кардем ва онҳоро ба шумо пешниҳод намудем. ин навбат бошад олимон нишонаҳои давраи бурро аз Тоҷикистон пайдо намуданд. бо мақсади бо чашм дидани ин нишонаҳо мо тасмим гирифтем то ба яке аз маконҳои таърихӣ оем. роҳи мо аз пасту баландиҳо ва харсангҳо гузашта ба сӯи баландӣ меравад. табиати зебо, ҳавои тоза. Ман раба дидам, зоғ дидам, вай будагист каҳлик. зоғ агар маъюм дангар гирифта сиром ки намерад. На, вай намерад. ҳамин намудҳои мор кадомош бошанд? номаш вай мори гюрза ҳаст, сони кобра ҳасту эфа. Ба фикрам шитамор декам ҳаст инҷа. Давраи перму триас мегӯянд, дутта давра. Ана ҳамон вақт ҳамон кӯҳҳои пеш будагӣ ҳамеш ҳамвор шудагӣ. Хай фақат ҳамон 100 метр 200 метр дӯнгиҳо мондагӣ. баъд бо баҳр омадагӣ инҷа. Баъд аз триас юраи болоба инҷа бо баҳр омадагӣ. Юра сони вай гӯр, ман ҳамин ҳозир ки мерем
این بزرگتای روزای ما از دور بود. از даври мел ҳамонаи мебинем мо ҳозир. маконе ки мо он ҷо бояд бошем парваришгоҳи алмосӣ ном дорад ки барои ҳифзи гиёҳҳои шифобахш соли 1984 ташкил дода шудааст. дар минтақаи тоҷикистони имрӯза баъзе кӯҳҳо тақрибан 25 миллион сол пеш пайдо шудаанд ки ҷавонтарин кӯҳҳоянд. мо наметавонем давоми роҳро бо нақлиёт тай кунем. این راه کنه چند سال موشی گشتیم نیست راه ویرون ها ویران باشه که بالون ویران میشه یا پیاده میره منش رفت پیاده باشه پیاده نزدیک مونده. چند کیلومتر پیاده میره مکا؟ یک 700 میتونیم یعنی که 1 کیلومتر هم نیست. میشود. бинандагони азиз, ин навбат барои омода намудани як барномаи тозаи илмӣ ки аз кофтуковҳои илмӣ вобастагӣ дорад, мо тасмим гирифтем то ба парваришгоҳи алмосӣ биёем ва ин парваришгоҳ, дар ин парваришгоҳ аслан бозёфтҳои аз 135 ёки аз 80 миллион сол пеш то 350 миллион сол пеш вобаста ба марҳалаҳои гуногуни таърихӣ пайдо шудааст ки дар рафти барнома мо бо олимони академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ин бозёфтҳоро ба шумо муаррифӣ хоҳем кард. бинандагони азиз, чун шумо шоҳид гардидед, мо аз маркази Тоҷикистон яъне шаҳри Душанбе то ин ҷо беш аз 80 километр тариқи нақлиёт омадем ва то он маконе ки мо бояд он ҷо бирасем ва нишондодҳои илмиро он ҷо бо чашми худ бибинем, боз 1 километри дигар роҳ будааст ки мо онро бояд ки пиёда тай бикунем ва кайҳо дар оғози ана ҳамин минтақа дарахтҳои сину соли гуногун ва дигаргунии хоке ки ин ҷо ҳаст шоҳид аз он медиҳад ки ин минтақа таърихи хеле тӯлонӣ дорад ва ана ҳамон пешниҳодҳое ки олимон вобаста ба илми таърихие ки чанд миллион сол пеш гӯё ки ин ҷо ҷисмҳои зинда буданд, моро водор мекунад то ба ин гуфтаҳо ва ба ин нишондодҳои илмӣ бовар бикунем ва бояд бигӯям ки сафари мо идома дорад ва мо то он маконе ки он ҷо ин ҷисмҳо то ба имрӯз ҳифз шудаанд мерасем ва барои шумо он ҷисмҳоро муаррифӣ хоҳем кард. замин ба буромдаги сар кардаги қабатҳои давраи бур ки давраи бур 79 миллион сол давом метиҳад. Сар мешавад аз 145 миллион то 65 миллион то 64 миллион. ҳамин чӣ хел муайян карда мешавад ки ҳамин давраи ҳамун давра ҳаст? ин ҳамин дар таркибаш боқимондаҳои палеонтология ёфта меёбанд биолого. ҳамун боқимондаҳо ҳар хел гӯшмоҳиёда ҳамуно муайян мекунанд вақти таваллудаша, вақти кайфи пайдо шудагӣ. Барои ки ино ҳамеш
бо таги об баҳр ба шароити баҳр ба ҷамъ шудагӣ инҷо ба ҳайвоноту набототи баҳрӣ зиндагӣ кардагӣ ва ҳамоноя устахонашон гӯшмоҳиҳошон мондагӣ. мана ин тағйироти мана ин сангҳо ҳастае ку ки баъзе ҷош паст аст, баъзе ҷош ҳамвор аст, баъзе ҷош хобча аст. дар кадом натиҷаи суд пайдо шуданд? ино ҳамин як раванди денудатсия мегӯянд ва раванди выветривание мегӯяд русешпа акун таъсири шамол катӣ ва таъсири ҳамон обҳо ки вақте борон меборад ё барф об мешавад мебиёд анамно шушта анам хеле манзараҳои анам хеле аҷоиб. яъне ки дар тӯли як чанд садсола гӯем пайдоиши ва ё худи сангҳо ё ҳамин раванд раванд ин ҳозир замона хай ман ин мумкин 10,000 20,000 сол пештар анамин сар шудагӣ ҳамино давом меёбад. хуб манаш сафарро давом мекунем. дар ҳудуди парваришгоҳ бисёр ҳайвонот дорад, бисёр намудҳои ҳайвонот. Бана ҳозир пеш аз мо хирс гузаштагӣ. Ина ин изи пояш. Ана ин изи пои хулқи ёвоӣ. Ин ана ин мумкин ин вай бошад. Гург бошад. бинандагони азиз, дар дасти ман як таҷҳизоти геологӣ ҳаст ва тариқи ин таҷҳизот миқдори масоҳати баландии маконро аз сатҳи баҳр муайян мекунанд ва ин таҷҳизот GPS ном дорад ба лафзи олимон. хуб айни ҳол ҳамин таҷҳизот нишон дода истодааст ки мо 2525 метр аз сатҳи баҳр дар баландӣ ҷой дорем ва ҷое ки мо имрӯз бояд бирасем тақрибан 30-40 метри дигар мондааст, яъне ки баъд аз чанд хамгашти дигар мо ба макони лозима мерасем. ва ман аз устодон инҷо мехоҳам пурсон шавам ки хуб устод, мо як минтақа омадем, минтақа кӯҳҳои сурх буданд ва инак боз инҷо сангҳои сафед пайдо шуданд. ин дигар давраи таърихӣ аст. дар қаламрави парваришгоҳи алмосӣ инҷа асосан сангҳои қабатҳои сангҳои давраҳои карбон, давраи юра ва давраи бур ҷойгир шуда. мо ҳозир ки гузаштем пас ба вай қабатҳои сурх буд, вай сангҳои давраи бури поёне буд. инҷа пешбаҳу болода сангҳое ки хокистар ранг ҳастанд, ино бури болоӣ ва ё аз 145 миллион сол сар карда то 105 миллиона, ино аз 105 то 65 миллиона. яъне ки ин минтақа ҷавонтар аст. ин ҷавонтар ҳаст. бо боло буроем агар бо ҷавонтар мешавад. ҳамин қадар баланд равем, ҳамин қадар ҷавоншудан мегирад. ҳамин ҷаба ҳамин тараф бада. Дигар ҷоба мумкин болотар равем, боло мебуроем, лекин пир шудан мегирад. ин ҳозир мо як қисми шимоли парваришгоҳ баштем. Инҷа асосан тахнишинҳои ҳамун қабатҳои замини давраи бур. ҳамин минтақа. Унҷа ба пас ба камтар юра буд. Шимол бароем агар унҷа ҳарсангҳо ҳастанд ва ҷинсҳои кӯҳӣ, вулканогенӣ ва тахнишинӣ. Вулканогени ду хел мешавад, ҳам интрузивӣ мегӯяд ва интрузивиҳо ҳаст, анамно давраи карбон ва ё аз 355 миллион сол сар карда то 295 миллион сол то ҳозир ҷамъ шудагӣ. ё қадимтар ва ё
инҷо парваришгоҳи алмосӣ ном дорад ва дар масоҳати 6000 гектар доман паҳн кардааст. чун мақсади мо бештар пайдо намудани нишонаҳои давраи бур аст, бояд гуфт ки инҷо монанди соҳили дарё мебошад ки баъди хушкидан тамоми ҷисмҳои зинда санг шудаву то ба имрӯз мондаанд. мо ҳозир дар яке аз гӯшаҳои зебоманзари тоҷикистон парваришгоҳи алмосӣ қарор дорем. ин парваришгоҳ соли 1984 ҳанӯз ки даврони шӯравӣ барпо буд, барои ҳифзи генофонди ҳамин минтақа, ҳифзи ҳам ҳайвонот, ҳам наботот ва махсусан флораи амонқара, ки дар китоби сурх сабт шудааст, ташкил ёфта буд. минтақа дар ҳудуди 6000 гектар ҷойгир аст ва чӣ хеле ки мо дида истодаем, бениҳоят фарох ва васеъ мебошад. дар ин ҷо набототи гуногун хело ҳам зиёд мебошад. масалан яке аз онҳо чӣ хеле ки мо дар роҳ дидем, ин арчаи зарафшонӣ мебошад. арчаи нимкурашакл ҳам дар ин ҷо вохӯрдан мумкин аст. ба ғайр аз ин дулоназор, олучазор, бутаҳои гуногун низ хело зиёданд. ва бояд гуфт ки ин минтақа дар байни ду дарё, дарёи хонақоҳ ва қаратоғ ҷойгир аст. он дайрочаҳое ки аз ин минтақа ҷорӣ мешавад, аз моҳиҳо ҳам хело ҳам бой аст. дар ин ҷо гулмоҳӣ, ширмоҳӣ ва ғайра хело васеъ дар дарёҳо яъне ки дида мешавад. янагони азиз, мо хулас ба як минтақае расидем ки инҷо ба гуфти олимон хеле таърихи қадима дорад ва дар ҳар қадам ана ҳамин гуна сангҳои ҳаҷми гуногун ва ранги гуногунро низ вохӯрдан мумкин аст ки бо гузашти айём, бо гузашти вақт ҳамин гуна хӯрда шудаанд ва ё ки ба санг табдил ёфтаанд. олимон мегӯянд ки дар даруни ана ҳамин сангҳо ҷисмҳое ҳастанд ки рӯзгоре ҷисми зинда буданд ва дар ҳамин минтақа вақте ки инҷо зери океан буд зиндагӣ мекарданд. ҳангоми огоҳӣ пайдо намудани таърихи ин сангҳо, мо кормандони телевизион низ мароғ пайдо карда ба ҷустуҷӯ ва шикастани онҳо машғул шудем. ҷиҳати геологии минтақа ҳамин солҳои иттиҳоди шӯравӣ оғоз шуда буд, ҳоли ҳанӯзам идома дорад, хеле дақиқ омӯхта шуда буд. дар ин ҷо асосан ҷинсҳои қадима аз давраи карбон мегӯем ки 350 миллион сол қадима ҳам сину сол доранд, вомехӯранд. баъдан ҷинсҳои кӯҳии давраи юра, давраи бур дар ҳамин минтақае гӯем ки парваришгоҳи алмосӣ хело зиёд ҷойгиранд. хуб, як натиҷаи беҳтарин, яъне ки хушбахтона дар ин минтақа барои мо геологҳо дар қабатҳои бур ҳайвонотҳои сангшуда ҷойгиранд, ки ин ҳам яке аз яъне ки бозёфтҳои нодир ҳисоб мешаванд ва фикр мекунам ки ҳоли ҳозирам дар оянда барои маҳфуз нигоҳ доштани ин минтақа ё ки қабати ҳайвонҳои сангшуда чораҳои зарурӣ андешт. аз пас омадаги мо ба ҳамун қабатҳои давраи бура дидем. аввал сурх буданд, баъд хокистар рангу кавуча ранг. ино ҳамин ҳамеш бури поёнӣ. мана ҳамин
ҷоя ҷинси кӯҳие ки гил меноманд. аз ҳамунҷа омада ҳамунҷо дароз унҷа рафтааст. ино свитаи каракӯз мегӯянд. як дар дохили ҷинсҳои кӯҳии давраи бӯр ҳама аҷоибтараш, барое ки дар ин ба бисёр ҳайвоноте ки дар баҳри ҳамон давраи бӯр зиндагӣ кардагӣ, ино ҳамеш рӯи замин ба буромдагӣ аз гил. ман ҳамин атрофи ман ба истадаги чизо ҳамеш ин гӯшмоҳиҳои ду синфи нармбаданҳо. ман ин нармбаданҳои сар пойдор мегӯянд ёки аманит мегӯянд. ва нармбаданҳои ду табоқӣ мегӯянд. ду табоқ доранд. ино ҳамеш санг шуда мондагӣ ин гӯшмоҳиҳои ҳамун ҳайвоное ки баҳр ба зиндагӣ кардагӣ вақти давраи бӯр ба. ин свитаи каракӯз мегӯянд. ҳамин қабата ин ҳамин давраи бӯр тақсимот дорад. 24 воҳид ба тақсим кардагӣ. ҳамин яки тақсимаш номаш қарақӯз свита мегӯянд. свитаи қарақӯз. инам данаш ба аманит дорад. ҳамин формаш ҳам хел ки шуд манам аманит. дар наздикиҳои ин макон аз рӯи гуфти мутахассисон чанд корхонаи истеҳсолӣ ҳам будааст ки пайваста аз ин маконҳо маҳсулоти хом мебурдааст. дар ин ҳудуди парваришгоҳ конҳо вуҷуд доранд. яке аз инҷо конҳои ангишт, сангҳои оришӣ ва сангҳои нимқиматбаҳо дар ҳудуди ин маъмулгоҳ ҷойгир шудааст. аз ин сангҳои оришӣ яке аз он сангҳо рухом, санги рухом мармарсанги рухом мебошад. конҳо дар минтақаи патру дар ҳудуди дарёи қартоқ ҷойгир шудааст. кони мармар ҳам вуҷуд дорад. сангҳои мармар вуҷуд дорад. ин бошад дар минтақаи селбур унҷо ҳам кони мармар ва ҳам кони аметис ҷамас вуҷуд дорад. вақти геологӣ байналмилавӣ ҷадвал ҳаст. ҳамун ҷадвал ба ҳамун мо мегӯем ки кембрия, ардовик, селур ва ҳамин бӯр. ҳамун воҳидҳои ҷадвали байналмилалӣ. свита ин ҷадвали маҳаллӣ. ҳамин ҷадвали маҳаллӣ ба яке аз 24 тақсими давраи бӯр. бо як чизи аҷоиб инҷа ҳаст ки септари ном дорад. ин бисёр барои геологҳо бисёр маълумот медиҳад. таърихи замина муайян кардан мумкин аз омӯзиши якта ҳамин септаре. агар ина данаша бурем, агар аз дар наш мебурон ҳамин нарбаданҳо ки ҳозир ман нишон додам инҷа аманитҳо, ман инҷа майдааш аст, калонаш аст. ин ҳама калонаш ҳамин марказашон ба ҳамин намудҳои нармбаданҳо ки дар баҳри қадим давраи бӯр зиндагӣ кардагӣ дар не ҳамин ба ёфт мешаванд. вақте мо аз саҳифаҳои адабиёт мутолиа месозем ки фалон ҷисми кӯҳӣ ҳазорҳо сол пеш ба вуқӯъ омада ёки умр дида ёки 1 миллион сол пеш ҳасф шуда, ростӣ бовар намекунем. зеро ақли инсонӣ гоҳо ба он чизе ки надидааст ва шоҳид нашудааст қудрати бовар кардан надорад. вале чун мо ба ин минтақа омадем, бо чашми худ бидидем ки садҳо намуд ҷисмҳои зериобӣ ки рӯзгоре дар ин ҷо
گویا زیر اقیانوس زندگی میکردند تا به امروز زیر خاک حیف شدند و این دیده ها ما را وادار میسازد تا باور بکنیم که در واقع روزگار اینجا زیر اقیانوس بوده و در این مکان ها جسم های زیر آبی زندگی میکردند و در نتیجه ویران شدن اقلیم و به وقوع آمدن سیستم های دیگری اقلیمی بگوییم همین روزگار دیگر شده است. جسم های زنده به خاک و بعداً به سنگ تبدیل یافته تا به امروز حیف شدند. می‌سازد همین بازیافت هایی که امروز ما از اینجا پیدا کردیم آنها را به آثارخانه انستیتوت گیولوژی اکادمی علم ها بود تا آنجا حفظ شوند و به هر یک مهمان شاهد از آن بدهند که این منطقه تاریخ طولانی دارد. آموزش این جسم ها که روزگار جسم زنده بودند نقش بزرگ در علم دارند. یکی از این نمود جسم ها سیپتری یعنی نمود حشرات های زیر آبی از عائله سرپایدار ها می باشند که از آموختن آنها تاریخ زمین معین می شده است. انا این نمود باشد امانیت ها و یا نرم بدن هایند که در بسیار حالت ها آنها را از داخل پرسنگ ها می یابند و از آن تاریخ کوه پیدا شوی آموخته می شود. سپتاریا چه کده با وجود می بیان؟ من همین دن بحر با همون منطقه که گل جمع می شد درونش با مینرال های گل و مینرال های کربنات جمع شده یک عدد شکل میشن. لینزه میگن. لینزه شکل یا که عدد شکل. همین لینزه بعد از چند میلیون سال ممکن خوب کرده که تاگه آب با همین درونی همین گل ها با روی زمین با میبرد به نتیجه ای که بحر میرد از اینجا. بعد این روی زمین با برامده همین لینزه ها یا که همین جسم های عدد شکل آفتاب با قاق شده تنگ میشد میکفد بسیار حجره مانند شکاف ها پیدا می شود. با چند میلیون سال ها می گذرد با بحر گشته می بیاد همین لینزه ها با تگ آب میشن با شرایط تخنیشین جمع شوی می دارد. همونجا همین شکاف هاشون پر میشد مینرال های دویم درجه با من اینجا با مینرال کربنات کلسیت میگن همین شکاف ها را پر کردگی. همین گونه جسم ها در دیگر منطقه های تاجیکستان نیز پیدا شده‌اند که آموزش آنها تاریخ پیدایش منطقه را معین می کند. بینندگان عزیز، این حال در دست ما خریطه توپوگرافی هست و این منطقه‌ای که ما قرار داریم در همین خریطه همچون کوهی تخت سلیمان نامنویس شده است و به کدام مقصد این گونه نامنویس شده است این منطقه راستی گپ ما اهل گروهی که امروز اینجا قرار داریم نمیدونیم. فقط همین رو میدونیم که این منطقه ما از سطح بحر 2640 متر در بلندی جایگیر است و یکی از نقطه‌های بلندترین همین منطقه به حساب می‌رود و باید یادداشت شوم که در همین منطقه همچون یک آرامگاه موجود است که اینجا آدمان برای زیارت می آمدند و از خود نشانه هم می گذاشتند و به کدام خاطر چون در بالا گفتم اینجا تخت سلیمان نام گرفته است ما نمیدونیم، ولی همینجا ما سفر نوبتی خویش را به انجام می رسانیم. تا برنامه دیگر با شما خیر و خوش میکنیم.